агар солҳои қаблӣ бинобар камбориш омадани тирамоҳу зимистон ва баҳор чорводорон чарогоҳҳои зимистонаро барвақттар тарк менамуда, имсол бинобар фаровонии алафҳои чарогоҳӣ ин кор дар муҳлати муайян гардида сурат мегирад, ки ин ба даҳаи аввали моҳи май рост меояд. қабл аз рондани чорво ба чарогоҳҳои тобистона мутахассисони соҳа эмгузарониро бар зидди бемориҳои гуногун зарур мешуморанд. як проблеме ки ҷиддие ки солҳои охир бо назар дошт тағйирови иқлим ба вуҷуд омада шуда дар ҷумҳурӣ, ин бемории брадзот аст. мо бояд пеш аз он ки чорворо ба чарогоҳҳои тобистона ҳай мекунем, ҳатман 10-15 рӯз пеш маъракаи эмгузаронии чорворо бар зидди бемории брадзот бояд ба анҷом расед. тибқи низомномаи ҳамин истифодабурдаи ваксинаи зидди брадзот ду талабот дорад. як бор бояд мо 2 мл 3 мл истифода کنیم، باید 2 мл. متاسفانه همین دکترای وترینری ما همینا کوشش میکنن که یک مرتبه گذرون که این یگان نتیجه دلخواه نمیتید. ما توصیه میکنیم که طبق همون نظامنامه‌ای که در واکسن هست همون را رعایت کنن و از 10 تا 20 روز ماندگی حتما همین چهاربینی را در مرحله‌های حاضر بودن. از بس که منطقه‌ای که گوسفند با چراگاه تابستانه میرد، منطقه رشت، در منطقه رامید، اینا از بیماری‌های برادزاد بسیار ناسالم هستند. ما باید مسئولیت‌ناکی مثل ایمونیته همین چاروا پیش از اون که ما های میکنیم باید ما همین تامین کنیم. چارواداران با اون مقصد چارو را پرورش میکنند که از او محصولات زیاد و محصولات بی‌ضرر به دست بیارند. برای افزون کردن سرشمار چاروا و گرفتن محصولات زیاد، چارو پیش از همه باید که سالم باشد. وقتی که چارو سالم باشد میتواند که چارودار از او محصولات زیاد و سرشمارش را زیاد نماید. حالا دوره آمادگی به راندن چاروا از چراگاه‌های زمستانه به چراگاه‌های تابستانه رفته شده است. بنابراین ما توصیه می‌کنیم به چاروداران که چاروهای خود را به مقابل بیماری‌های سرایتی که در حدود جمهوری گردش کنندند و خطر پیدایش و پنجشنبه را دارند امگذرانی کنند. از آن جمله بیماری‌هایی که گردش کنندند بیماری سوختنی، بیماری وبای سومدرد، وبای سیاه ران و دیگر بیماری‌هایی که در حدود جمهوری گردش کنندند حتما باید که چاروهاش را امگذرانی کنند و بعد به چراگاه‌های تابستانه فرستانند. рондани чорво ба чарогоҳи тобистона ин аз роҳҳои муҳими пурмаҳсул нигоҳ доштани чорво барои давраи зимистон ба ҳисоб меравад. аз наздик ба 4 миллион гектар чарогоҳи дар ҷумҳурӣ мавҷуд буда, масоҳати бештари он чарогоҳҳои тобистонаро ташкил дода, сарчашмаи вазнавзункунии чорво аст. яке аз беҳтарин давраҳои парвариши гӯсфандон ин парвариш дар чарогоҳҳои тобистона мебошад. яъне дар чарогоҳҳои тобистона ҳама шароит захираҳои хӯроки чорво, об, ҳавои мусоид фароҳам аст. ин барои афзоиши ёфтан, барои рушди чорво, барои рушди гӯсфандон, барои вазнавзункунии гӯсфандон бениҳоят як шароити муфид аст. чорводорон, гӯсфандпарварон чорвои худро аз чарогоҳҳои баҳорӣ ба чарогоҳҳои тобистона меронанд. و قید کردن ضرور است که گوسفندپروراнони мо аслан дар шароити ҷумҳурии тоҷикистон қариб ки 3 баҳорро аз сар мегузаронанд. яъне баҳори якум ин дар моҳҳои феврал, моҳҳои март дар водиҳо, дар пасқамиҳо ва баҳори дуюм дар моҳҳои апрел ин дар доманакӯҳо мегузарад ва ин сеюмин баҳоре ки гӯсфандпарварон аз сар мегузаронанд ин ҳам дар шароити чарогоҳҳои тобистонаи мо мебошанд ки сеюм баҳорро аз сар мегузаронанд. аз чарогоҳҳои баҳорӣ ба чарогоҳҳои тобистона рондани гӯсфандон як масъулияти хело ҳам баланд ва як давраи сермашаққат барои гӯсфандпарварон мебошад, чунки гӯсфандпарварон дар ин давра аз роҳҳои камалав, аз пайраҳҳои душворгузар мегузаранд. чарогоҳҳои баҳории мо ки дар масофаи аз 200 то 500 километр аз чарогоҳи баҳорӣ аз чарогоҳи тобистона дур ҷойгир ҳастанд ва гӯсфандон зарур аст ки ҳар рӯз қариб масофаи 20-25 километрро тай намоянд.
бино ба тавсияи олимони соҳа ҳарчи бештар истифода бурдани чароғоҳҳои тобистона боиси солиму бардам баровардани чорво аз давраи тирамоҳу зимистон мегардад, зеро асоси гирифтани вазни чорво маҳз алафҳои серғизову оби сарду поки мусаффо аст. бинобар ин хоҷагидорон пеш аз рондани чорво ба чароғоҳҳои тобистона чорабиниҳои махсусро анҷом медиҳанд ки чорво солим ва вазн афзункунии онҳо дар чароғоҳҳо беҳтар гардад. ҳастанд ҳамун минтақаҳое ки бо ҳамун рустаниҳое ки хусусияти ҳамун шифоӣ дорад, ҳатман дар ҳамин минтақаҳо ханҷа агар лозим шавад мо онҷа масалан гуфтам дар корки чаир, оқчаир, масалан юған, масалан ҳамун тахач, дигар ҳамун растаниҳое ҳастанд ки бисёр хусусияти шифоӣ дорад ва албатта чораҳоро аз ин гиҷоҳо ман ҳамонҷа мо қайд кардам дар кор ки буд ҳодисаҳое ки мо дар озмоишгоҳ санҷиш гузарондем. албатта баъд аз бозгашти чораҳо аз чароғоҳҳои тобистона мо маводҳои амрозӣ бо тариқи капрологӣ мо санҷиш гузарондем ва боваритон гуфта метавонам ки баъд аз гаштан аз чароғоҳои тобистона аз ҳамин бемориҳо умуман эмин буд. албатта ҳангоми нигаҳ доштан дар чароғоҳҳои тобистона низоми чарондани чароғоҳҳоро бароҳ мондан дар чароғоҳҳо ҳамун минтақае ки барои чаронидан ҷудо карда шудааст, ҳамун минтақаро бояд ки бо низом аз рӯи як тартиби муайян чаронанд, чунки ҳангоми бенизом чарондан ҳамун алафзоре ки дар чароғоҳ ҳастанд ҳамон имконияти аз нав афзоиш кардан намеёбанд ва дуруст афзоиш намеёбанд. барои ҳамин бояд ҳангоми чарондан дар чароғоҳои тобистона низоми дурусти истифода барои чароғоҳҳоро бояд бароҳ мондан дар кор. яъне ҳамун қитъаи замине ки дар ихтиёри ҳамун чорводор аст бояд шартан ба қисмҳо ҷудо намояд, дигар қидаҳо имконият пайдо кунанд ки алафзорҳои ҳамун қидаҳо аз нав афзоиш ёбанд. тибқи тавсияи олимони соҳа агар мо ҳарчи бештар чорворо дар чароғоҳҳои тобистона нигоҳ дорем, ҳамон қадар хӯрока дар чароғоҳҳои зимистона захира мегардад. ин тадбир имкон медиҳад ки саршумор зиёд, чорво солиму бардам ва маҳсулнокӣ баланд бардошта шавад. вақте ки мо чораҳоро дар чароғоҳи тобистона бештар бисёртар нигоҳ дорем, ҳис кунем ки ҳамон қадар захираи хӯрока дар чароғоҳҳои зимистона боқӣ мемонад. вақте ки мо ҳамин чорабиниҳоро гузарондем, чорабиниҳои ҳамун зидди эпизотиву зидди инвазиониро гузарондем, албатта ман ҳамун ба ҳар як гурӯҳ ман ҳамун шаҳодномаи ветеринарӣ дода мешавад. дар шаҳодномаи ветеринарӣ албатта ман ҳамун гузарондагӣ чорабиниҳои зидди эпизотив ва зидди инвазионие ки гузаронда шудааст қайд карда мешавад ва албатта ҳамун нуқтаҳои санитариву ҳамун ветеринарӣ ино бояд ки ҳаминҳоро албатта муоина карда, чораҳоро аз муоина карда, масалан оиди вазъи ҳамун солимии ҳамин чораҳо бояд ки маълумоти пурра дошта бошанд. ва албатта барои роҳ надодан ба паҳншавии беморӣ дар роҳҳои чорвогузар инчунин гирифтор нашудан ба ҳамин беморӣ, албатта ин корҳоро ҳатман ба ҳисоб гирифтан дар кор. ҳосилнокии чароғоҳҳои тобистонаи мо аз 10 то 13 центнер моддаи хушки истеъмолшавандаро ташкил медиҳанд ки гӯсфандон метавонанд дар чунин намуди чароғоҳҳо дар як рӯз аз 6 то 8 килограмм алафи сабзро истеъмол намоянд ва талаботи худро пурра намоянд. яъне дар ин давра талаботи гӯсфандон бо моддаҳои ғизоӣ, бо энергия, бо протеин ва витаминҳо пурра аз ҳисоби чароғоҳ таъмин карда мешавад. тибқи таҳқиқи олимони соҳа ҳангоми рондани чорво аз чароғоҳҳои зимистона ба чароғоҳҳои тобистона роҳҳои чорвогузар, майдони обнӯшиву дамгирӣ боиси сироятёбӣ мегардад. дар ин замина истифодаи дастуру тавсияҳои олимони соҳа аз манфиат холӣ нахоҳад буд. чораҳоро ба чароғоҳои тобистона равон кунем, пеш аз ҳама ман ҳамун таъмини чӯпонҳо албатта ба маводҳои аввалия, яъне ки ман ҳамун таъмин кардан бо ман ҳамун ҳайвонҳои корӣ,
манамун палатка ва манамун дигар маводҳое ки дар чарогоҳи тобистона лозим мешавад бояд ки онҳо тамин бошад ва кадом бартарӣ дорад масалан чороро равон кардан ба чарогоҳи тобистона. Якум ин ки манамун сар карда аз ҳамин аввалҳои моҳи май равон кардани чоро ба чарогоҳи тобистона оғоз мегардад ва албатта ин албатта вобаста ба мусоидаи боду ҳаво аст ва самараи иқтисодӣ дорад. Вақте ки мо чороро ба чарогоҳи тобистона равон мекунем, чорво аввалҳои май агар мо чоро равон кунем то моҳи октябр ноябр дар чарогоҳҳои тобистона умуман чоро нигоҳ дошт ва хусусияти хуб ҳамин аст ки дар он ҷо масалан боду ҳавои мусоид салқин инчунин манамун рустаниҳое ҳастанд ки хусусияти шифоӣ дорад, яъне ки манамун хусусиятҳои зидди гиҷавӣ дорад, хусусиятҳои зидди вирусӣ дорад, умуман барои солим гаштани чоро беҳад як фоидаи хуб мерасонад. дар баробари дигар корҳои зарурӣ тароши гӯсфандон ҳам омили муҳим дар самти пешгирӣ аз бемориҳо ва ҳашароти зараррасон дониста мешавад. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки имсол бинобар мусоид омадани ҳаво дар чарогоҳҳои тобистона низ алафҳои табиӣ ва ё дигар гулу гиёҳҳо ки чорво аз он ҳамчун ғизо истифода мебаранд ба таври зарурӣ рӯидаанд. дар чунин ҳолат чорводоронро зарур аст ки аз таҷриба кор гирифта аз чарогоҳҳои тобистона самаранок истифода намоянд ва барои зимистонгузаронии чорво ҳарчи бештар тадбирандешӣ намоянд. дар ин маврид истифода аз тавсияи олимону мутахассисони соҳа аз манфиат холӣ нест. гӯсфандпарваронро зарур аст ки дар ин давра як қатор чораҳои зооветеринариро ба анҷом расонанд, яъне таркиби ҳамон рамаҳоро ба тартиб дароранд. гӯсфандони лоғар, гӯсфандони касале ки дар рама ҳастанд, инҳоро аз рама ҷудо карда рамаро таркиби рамаро дуруст кардан дар кор ва баъдан он эмгузаронӣ ба зидди касалиҳои инфексионӣ гузаронида шаванд ва бар зидди паразитҳо ва ҳашаратҳои зараррасон ки дар бадани гӯсфандон ҳастанд дору-гузаронӣ карда шавад, яъне дегелминтизатсия гузаронида шаванд. ин чораҳоро дида ҳам аз зарур боз чораи дигаре ки дар ин давра ба анҷом расондан дар кор, ин гӯсфандонро бояд тарошидан дар кор. чуноне ки мушоҳида мекунем дар солҳои охир бисёр аз гӯсфандон аз сабаби оне ки пашм харидор надорад дар бозори мо ва гӯсфандпарварон аз ҳисоби тароши пашм зарар мебинанд, бисёриҳо ҳамин гӯсфандонро дар баҳор наметарошанд ки ин боиси олуда ва ифлос гаштани чарогоҳҳо мегардад. яъне ҳамасола ба чарогоҳҳои тобистонаи мо қариби 3.5 миллион сар гӯсфанд ба чаро бароварда мешавад. агар ҳар як гӯсфанд дар чарогоҳ фикр кунед ки 1 килограмми ақаллан пашми худро дар чарогоҳ партояд, ин 3.5 миллион килограмм пашм ё ин ки 3.5 ҳазор тонна ин пашм ба чарогоҳ партофта мешавад ки ин боиси ифлос гаштан, боиси паҳн гаштани ҳар гуна ҳашаротҳо ва паразитҳо мешавад ки гӯсфандон ҳам ҳангоми чаро дар чарогоҳҳо ҳамроҳи алаф ин пашмҳоро фурӯ мебаранд ва боиси касал гаштан ва боиси талаф ёфтани гӯсфандон мешаванд. бояд ки роҳбарони хоҷагиҳои чородорӣ ман лозим меояд ки омодагиҳои хуб барои равон кардани чорво ба чорогоҳи тобистона бинанд. пеш аз оне ки мо чорворо ба чарогоҳҳои тобистона равон кунем, албатта манамун боз дар як маъракаи асосие ки дар пеш истодааст, ин маъракаи тароши гӯсфандон аст. вақте ки мо гӯсфандонро масалан метарошем дар ҳақиқат аз бадани вайҳо манаму канаву масалан ҳаму ҳашаратҳои зараррасоне ки ҳастанд, ифлосие ки ҳастад, бадани онҳо аз ино тоза шуда албатта чорво солим мегардад. мана дар ҳамин маърака албатта тавсия медодем ки манамун чорабиниҳои зидди эпизоотиву зидди гиҷавии чорворо албатта гузарондан дар кор. барое ки дар ҳамин шароит агар мо ҳамин чорабиниҳоро гузаронем, умуман гуфтан дар кор ки мушкилӣ зиёд намешавад. барои он ки вақте ки агар дар ҳолати хуруҷи ини он беморӣ дар чорагоҳи тобистона, манам гузарондани ин чорабиниҳо беҳад мушкил мегардад. мана акун аслан равон кардани чорво ба чарогоҳи тобистона ин дар асоси манамун фармони вазороти кишоварзӣ гузаронда мешавад. пеш аз ҳама манамун сохторҳои марбутае ки ба ин кор вобаста ҳастанд, яъне ки манамун трести чарогоҳ, манам кумитаи бехатари ӯзқавори назди ҳукумати ҷумҳурӣ албатта вазифадор карда мешаванд ва барои он ки масалан ҳамун дар минтақаҳои душворгузар масалан роҳҳоро тайёр карданашон дар кор, ҷои обнӯшии чорворо тайёр карданашон дар кор, инчунин манамун нуқтаҳои санитарии ветеринарие ки барои масалан муоинаи ҳамин чорво дар роҳҳо албатта ташкил кардан дар кор.
хоҷагидорон пеш аз оне ки чорворо ба чароғоҳҳои тобистона равона месозанд, эмгузарониро дар чароғоҳҳои зимистона ба анҷом расонанд, зеро дар ҳолати эмин набудани чорво паҳн гаштани касалӣ дар чароғоҳҳои тобистона эҳтимолият дорад. дар вақти муайян гардида ва аз рӯи қоида рондани чорво ба чароғоҳҳои тобистона агар аз як тарафи масъала бошад, паҳлӯи муҳим дар ин самт анҷом додани чораҳои бойторӣ дар чароғоҳҳои зимистона мебошад. мо тавсия метем ки дар соҳаи гӯспанпарварӣ эмгузаронӣ бар зидди бемории яшур аз типи АО истифода бурда бошанд. ҳамзамон азбаски минтақаҳои носолим дар мо бисёр аст бар зидди бемории сӯхтанӣ ваксинаи яшура қатъи ваксинаи сӯхтанӣ мо якҷоя эмгузарониша тавсия метиҳем. ин як тараф. аз тарафи дигар мутаассифона солҳои охир шустани чорво ки аз байн бирафт. аз ветеринарҳои мо бештар кӯшиш мекунанд ки истифода ивермека як истифода иверма кунанд. ки вай шустани чорво аз ҳама беҳтар хубтараш мо тавсия метиҳем ки ҳатман пеш аз рондани чорво бояд истифода бурдани ҳар хел заҳрихимикатҳое ки бар зидди ҳамин ҳашаротҳо аст истифода баранд. манбаъҳои бемориҳои сироятӣ дар роҳҳои чорвогузар эҳтимолият доранд ва дар худи чароғоҳои тобистона низ манбаъҳое мавҷуданд ки метавонанд ки агар ки чорво эмгузаронӣ карда нашуда бошад дар он ҷо бемор шаванд ва аз ҳисоби бемориҳо талафоти чорво ва дар зарарат куштани чорво пасшавии маҳсулоти чорво ба вуҷуд меояд ки албатта ба чорводорон зарари калони иқтисодиро мерасонад. Дигар гурӯҳи бемориҳое ки дар давраи гармии ҳаво ба вуҷуд меоянд, ин бемориҳои паразитии хун аст ки ҳангоми гарм шудани ҳаво ва зиёд шудани интиқолдиҳандаи барангазении бемориҳо ба вуҷуд меоянд. аз он ҷумла бемории телериоз ки ҳар сол дар байни чорвои калон шохдор ба қайд гирифта мешавад ва аз ин беморӣ чорводорон бисёр зарари иқтисодӣ мебинанд. бинобар ин мо тавсия медиҳем ки барои пешгирӣ кардани ин бемориҳои паразитии хун он интиқолдиҳандагоне ки дар ҳудуди чорво ҳастанд ё дар бадани чорво ҳастанд бо роҳи коркарди маводҳои ветеринарӣ онҳоро нест кунанд то ин ки чорво бемор нашавад. саршумор ва вазнъафзункунии чорводорӣ олимон ва мутахассисони соҳаро водор месозад ки ҷиҳати пешгирӣ ва мубориза бар зидди бемориҳои сироятии чорво чораҳои зарурӣ андешанд. дар ин замина барои пешгирӣ ва табобат олимони институти масоили амнияти биологӣ ва биотехнологияи академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон давоми солҳои охир барои пешгирӣ ва муолиҷаи бемориҳои сироятию ғайрисироятӣ як зумра доруворӣ истеҳсол намуданд ки дар истеҳсолот васеъ ба роҳ монда шудааст. дигар масъалае ки бениҳоят муҳим аст ин бемориҳои зоонозӣ, яъне бемориҳое ки аз ҳайвоноти касал ба одам мегзарад, бениҳоят ташвишовар аст. бемориҳое ки дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон аллакай дар байни одамон ва чорво ба қайд гирифта шудааст. мана дар мисоле мегӯям ки бемории бруцеллёз яке аз бемориҳои хатарноке аст ки бевосита аз чорвои бемор ба одам мегзарад. ҳангоми пурра безарар накардани маҳсулоти чорво метавонад одамон аз чорвои худашон сироят ёбанд. ин беморӣ хатарнокиаш дар он аст ки пурра табобатнашаванда аст. бинобар ин чорводорон тавсия метиҳем ки барои муайян кардани ин бемориҳо ҳатман ба мутахассисони байторӣ муроҷиат кунанд то ин ки чорвое ки онҳо парвариш мекунанд аз ташхисҳои лабораторӣ гузаронанд то ин ки чорво солим буданаш аниқ шавад ки маҳсулоти онҳо безарар истеъмол кунанд. бар зидди бемориҳои сироятӣ бразоти гӯсфандон, сиёҳрони ҳайвони калони шохдор, пастереллёз ва салмонеллёзи ҳайвони калони шохдор ва бузу гӯсфандон, ваксинаи пастереллёз дар алоҳидагӣ, ваксинаи салмонеллёз дар алоҳидагӣ, ваксинаи бофтагӣ зидди плевропневмонияи сироятии бузҳо ва ба инҳо монанд дар шӯъбаи истеҳсолии институти масоили амнияти биологӣ ва биотехнологияи академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон ваксинаҳо тайёр карда мешаванд. ваксинаҳои мазкурро дар хоҷагиҳои носолими оиди ин бемориҳо ба санҷиш гузоштанд. санҷишҳо маълум кард ки ваксинаи истеҳсоли ватанӣ яъне аз хайлҳои маҳаллӣ истеҳсолшуда нисбат ба ваксинаи истеҳсоли хориҷӣ бартарии бештар дорад.
агар мо истеҳсоли чунин ваксинаро бештар ба роҳ монем, мо метавонем аз ҷиҳати иқтисодӣ харҷи қувваи меҳнатӣ ва пулиро хело ҳам паст барорем. аз ин рӯ ҷамъоварии халҳои барангезандаи бемориҳои сироятии чорвои парранда дар маркази захираҳои миллии микроорганизмҳои касалиовар идома доданд, яъне ғанӣ гардондани коллексияи марказ. Асос ин аст, дар асоси ин мо метавонем ваксинаҳои ватаниро бештар истифода барем. тавре коршиносон тавсия медиҳанд, чорводорон бояд реҷаи чаронидани чорворо дар чароғоҳҳо дуруст ба роҳ монанд, хусусан шабчарон, ки талаботи чорво бо хӯроки серғизо таъмин ва сермаҳсул мегардад. азбаски баъзе асосии таъминоти хӯроки чорво чароғгоҳ дониста мешавад, истифодаи ҳарчи бештари чароғгоҳҳо ва шабчарон муҳим дониста мешавад. чорводор бояд реҷаи чаронидани гӯсфандонро дар чароғоҳҳои тобистона бояд ба роҳ монад, яъне бисёртар ҳамун дар вақти сард будани ҳаво ё ки шабчаронро ба роҳ монад, ки ҳангоми шабчарон кардан гӯсфандон имконият пайдо мекунанд ки ҳамун алафҳое ки чароғоҳиро пурра истеъмол намоянд, яъне ба ҳар тараф давида намераванд ва ҳамун алафҳое ки ҳастанд дар чароғоҳ онҳоро пурра ва ба хубӣ истеъмол менамоянд ва ба як дараҷаи баланди вазну фарбекӣ рафта мерасанд. гӯсфандпарварон албатта тавсия дода мешавад ки давраи чароғоҳои тобистонабудорон нағз истифода баранд. чорводор фақат аз истеҳсоли гӯшт, яъне аз вазни зинда фоидаи хуби иқтисодӣ ба даст меорад. кӯшиш кардан дар кор ки чароғоҳҳои тобистонаро нағз истифода бурда чорвои худро дар ин чароғоҳҳо нағз чаронда бардам кунанд, чунки баҳраҳое ки таваллуди ҳамин сол ҳастанд, баҳраҳои хусусан гӯсфанди зоти ҳисорӣ вақте ки аз чароғоҳҳои тобистона бармегарданд, аллакай ба вазни 60-65 килограмм хушхорбараҳо мерасанд, ки мо чорводор метавонад худи ҳамин сол ҳамонҳоро ҳамчун маҳсулоти гӯштӣ истифода барад. яъне чорводор бо як нархи арзон аз чароғоҳ метавонад ки як маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ба даст орад ва самараи иқтисодии хоҷагии худро баланд бардорад. ба таҳқиқи олимони соҳа дар баробари дигар омилҳои таъсиррасон ба чароғоҳҳо таъсири тағйирёбии иқлим низ бештар эҳсос мешавад. дар чунин ҳолат чорводоронро зарур аст ки аз таҷриба кор гирифта бо истифода аз фаровонии алафҳои табиӣ барои зимистонгузаронии чорво чора андешанд. дар баробари ин истифодаи тавсияи олимону мутахассисони соҳа зарур дониста мешавад. агар ҳарчи бештар чорво дар чароғоҳҳои тобистона дуруст нигоҳ дошта шавад, хӯрока барои чароғоҳҳои зимистона бештар захира мегардад. ин тадбир имкон медиҳад ки саршумор зиёд, чорво солиму бардам ва маҳсулнокӣ баланд бардошта шавад.